салом дӯстон, айни замон дар назди бозори Корвон қарор дорем. Дар инҷо худи бозори Корвон аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи шаҳри Бухтар, дар инҷо маркази савдои Ҳафтахтар ва аз ин тараф роҳ ба сӯи автоцентр Саховат. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар пушти Ҳафтахтар дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва дар ман ҳамин гардиш ҷойгир аст. Гардиши трансформатор ҳама раҳо то хонаи асфалт мебошад. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ ворид мешавем. ҳавлии фурӯши имрӯзамон дар умум иборат аз 9.5 сотиқ замин мебошад. бениҳоят як замини калон дорад дӯстони азиз. ин ҳавлиро ба ҳазур метавонед харидорӣ карда боз ҳам биноҳои иловагӣ бардоред, чунки дар ин тараф тақрибан як 4 сотиқаш холӣ мебошад. ба ҳазур метавонед бинои иловагӣ бардоред ё ин ки метавонед агар соҳибкор бошед дӯстони азиз ҳавлиро харидорӣ карда ҳамаи биноро чапа кунед ва ба 3 ё ин ки 4 қисм ҳавлиро тақсим кунед дӯстони азиз. агар ба 3 қисм тақсим кунед 3 та ҳавлӣ мебардоред, ҳавлиҳои дуошонага ва ба фурӯш мегузореду бениҳоят як даромади хуб ба даст меоред дӯстони азиз. хона дар минтақаи хуб ҷойгир аст, чунки дар наздаш мактаб мебошад, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозори Корвон, маркази савдои Ҳафтахтар ҳамааш дар наздикии хона қарор дорад дӯстони азиз. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи ҳавлиро эълон мекунем дӯстони гиромӣ. акнун бошад аввал гап мезанем дар бораи худи бинои истиқоматӣ. ҳамаи ҳуҷраҳоро ба шумо нишон метиҳем, баъди охирон ҳуҷраи нишондодагӣ, баъд аз он нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат дӯстони азиз. дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед гараж аст ва ин бошад бинои истиқоматӣ. аз ин дар медорем дар ин ҷо 2 ҳуҷраи истиқоматӣ аст, як долони калон, ошхона ва ҳоҷатхона ва ҳаммом. дар ин ҷо бошад як таи дигар меҳмонхона ва аз ин тараф боз як меҳмонхонаи дигарро ҳоҷатхона ва каловка. дар умум 4 дар хона дорад, 2 та долони калон, ҳоҷатхона ва ҳаммом, ошхона дӯстони азиз. якум сар мекунем аз ман амин дар. марҳамат дӯстони азиз, даруни бино дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед ошхона, ҳоҷатхона ва ҳаммом, якум дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ ва дар ин ҷо як долони калон аст дӯстони азиз. метавонед ҳамчун боз як ҳуҷраи иловагӣ қабул кунед дӯстони азиз. ҳамчун як ҷои мешиштагӣ аз ошхона шурӯъ мекунем. дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед ошхона дӯстони азиз. дар ин ҷо ҳоҷатхона ва ҳаммом, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб аст. ва ин бошад дуюм ҳуҷра, ин ҳам ҳуҷраи хоб мебошад. ба ҳамин сабти даруни бино ба анҷом расид дӯстони азиз. мегузарем ба берун. ин сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона мебошад дӯстони азиз. таъмири зебо дорад. дар ин ҷо долон аст дӯстони азиз, дуюм долон мебошад ва баъд аз дуюм долон чорум ҳуҷраи истиқоматӣ, охирон ҳуҷра дӯстони азиз. меҳмонхона мебошад. бинед чӣ қадар як таъмири зебо, нав ва замонавӣ дорад дӯстони азиз. дар бино дӯстони азиз 2 та меҳмонхона, 2 та ҳуҷраи хоб ва 2 та долон аст дӯстони азиз. марҳамат, ҳамаш бо таъмир мебошад. дар ин бино дӯстони азиз ҳоҷатхона ва кладовка аст ва аз қафои бино чӣ хеле ки мебинед боз тақрибан 1 метр ҷои холиам ҳаст. нархи ҳавлӣ бошад $145,000
боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран. Якум рақам WhatsApp дорад аз номи канали Дом. Тиҷаи барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи ҳавлӣ барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. Марҳамат дӯстони азиз. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамаи 937 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.